салому алейкум бардорони азиз. модари тоҷик агар ба мо муроҷиат накунад, пас ба ки муроҷиат? ин ҳамон кӯдаке аст ки аз чорум ошёна барои дона додани паррандаҳо аз чорум ошёна ба замин афтода буд. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш кардем ки дастгирӣ кунем, то ки ҳамин кӯдак дасту пояш шикаста буд ва чор қабрғашам шикастагӣ буд. ҳозир бошад аз балинса ба хона овардан, дар хона табобат гирифта истодааст. бародарони азиз, дуогӯ бошед барои ин хоҳараки мо ки худованд шифои комилаш диҳад. Салом Айшаҷон, сазӣ? Иҷа дар накадестай охи? Ту чӣ кар карӣ ғалтидӣ? Мен кафтара ба ақо доски будам. Себеко як бор афтидам. Серма дахта қайпидам. Серма букашта афтидам. Дебора хулигандӣ мекунӣ? Не. Дига кафтару рай берун донометия? Ага. Рай балкон не? Не. Хай ваъда метӣ? Ага. Инҷа хулигандӣ нака, ҳа? Бачаҷона ғаматӣ. салому алейкум бардорони азиз. модари тоҷик агар ба мо муроҷиат накунад, пас ба ки муроҷиат кунад? Ба дигар миллат муроҷиат кунад, даъво мекунем ки барои чӣ ба дигарон муроҷиат кард. имрӯз ин модар фарзандаш аз чорум ошёна ғалтида дар беморхонаи семкулучӣ аст, дар шаҳри Екатеринбург. қабрғаш, чор қабрғаш шикастагӣ, по шикастагӣ. имрӯз модар ба кӯмаки мо шумо муҳтоҷ дорад. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки телефон мебертон гап мезанадем. қатиш номерҳое ки дар болои экран мондем барои тамоми маълумоте ки шумо мехоҳед дар бораи ин кӯдак бигиред, дар кадом балинса аст, дар кадом палата аст ва аз куҷо аст ва чӣ хел шудааст. ҳар он чизе ки шумо мехоҳед, марҳамат ба номерҳое ки дар болои экран гузоштем. ҳамин номерҳода занг занед. ҳамин модару як дугонаи наздикаш имрӯз ба мо муроҷиат кард ва номери худро мондааст ки нафаре ки мехоҳанд маълумот гиранд, марҳамат ба ҳамин номерҳо занг занед. худо нигаҳбонтон бошад.